1 соат ҳо ифтора мондагӣ дута визов шида. Иншаллоҳ ина якум визов шавол мерем нишонтон метиём. Ина якум визов. Ай тарафи коргаро. Хахтон фаҳмидем ки ин барои чия? Ин салатоша. Саломат бошед. Майли хоб. Хайр хахтон медонем ки чия? Мо ба иззати нафси рӯзадорон намерасем. Иншаллоҳ ира передат мекунем. Дуюм визов шавам иншаллоҳ ки мерем як ҷоя мебинем. Пайгирӣ кунем. Ана визови дуюммон боромон иншаллоҳ омад. Ина нигоҳ кунем. Боро омада мепурсем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Абдуллаҳ есть, брат? Ина нигоҳ кунем. Москва, Абдуллаҳ, Лублино. 4 коробка. Ина алҳамдулиллаҳ 4 та гирифте. Худо хоста бошам мерем. Ба нишон медем ки чӣ бор омада боша инҷа. Интизор бошед. Ина алҳамдулиллаҳ дуюм зада чанд буд шид. Назди дукон даем. 10 дақиқа монда то ифтора ку. Ифтора ки кардем иншаллоҳ шумо да нишон медиҳем. Рафтем. Ина бисмиллаҳир роҳмонир роҳим. Алакай алҳамдулиллаҳ барои шумо дуюмша нишон медиҳем. Ина ҷойнамозои пашмине ки барои шумо тавсия дода будем. Нигоҳ ки пашмша ғавси шабин алҳамдулиллаҳ. 4 намуд 4 рангай. Сиёҳ, сафед, сери ва зардай. Ана ин коробкашта ҷойнамози ортопедический, яъне ки табобатӣ. Чихеле ки барои шумо нишон дода будем алҳамдулиллаҳ тамом шуда будан. Ду коробкаи 4 коробка овардем. Иншаллоҳ шумо метавонед ки муроҷиат кунед. Худо хоста боша ҷойнамозои пашмӣ ва ҷойнамозои табобатӣ. Ва вазифааш ҳамине ки инсон ҳангоми намоз хондан табобат мекуна бо. Барои падару модарое ки буғумҳошон поҳошон дард мекуна, иммунитетшон пастай, иммунитет ҳангоми намоз хондан мебардора, гардиши хуна хуб мекуна, буғумдарду подарда насб мекуна, яъне ки ҷойнамози ортопедический, яъне ҷойнамози табобатӣ.